салому алайкум дӯстони азиз ва бародарон, коми тамошокеси ҳамин видеора. рости гап корубор зиндагӣ хеле буд. ҳамин блогера дигаву дига ҷодаи корубор давоми интернета вообще набудем. айпай зиндагӣ будем, хеле расиёмем ғарибӣ дар корубор фаъолият зиндагӣ. ҳамин нав бекор шидам, кормая тарафакам интернет даромаду шумиха ё ҳақорат кунака дигаву дигаш. ростига ман нафаҳмидам чӣ гапае. як видео биромад нав, як бародар овози ғарибон буд, чӣ кинам хеле канал буда ойдиам чимчи ғарибон. як бародар ишаки буд гирифтеста буд, ҳамин бачаҳора дар ютуб блогерау дигаву дигара ҳақорат кеста буд. очайто фалонӣ қати хов мекард, отайто фалонӣ. ҳамин ман чӣ гуфтанем оиди ҳамин бародаро, мисол ман намехостам хеле темо ҷанг разбор, ман гуфти гапа ҳамин чизо ақибам, лекин ҳамин номуси мардакӣ намонд. хостам як бигӯм ҳамин бародари овози ғариб да, бародарҷон, ман против корубору ҷанг разбору чизо шумо ягон чи мисол бигем против надорам, ягон корубор надорам. просто ҳамин қадарам мегӯям ки илтимос ҳамчун додар, ҳамчун ака, ҳамчун бар, ҳамчун дӯстворӣ як хоҳишай ҳаматон ҳамин коми ҳамин темода хуш мешин. илтимос ҳақорат накунед. хай ҳақорат карди ай худаш бикӯ, ҳамин кору фаъолияти худаш бикӯ. илтимостон мекунам бародаро ҳаматонда, ҳамин ютубда медрои ответ фалонида, ответ фалонида ҳақорат, илтимос. тани падар дори, тани модар дори, тани хоҳар, ҳамчун додар, ҳамчун ака. як совети дӯстона шумо бародаро, хай мисол бигем ман ак намедонам шахсан, мисол модари фалониш фалония, хоҳараш итария, очаш итария, занаш итария. изои муъмин ҳаромай. ҳамира ба хубӣ фаҳмонед, якдигар фаҳмӣ кунед. мо тоҷикҳо бояд дӯст бошем, иттифоқ бошем. гуфти гапо ҳамин чӣ дар кора, мо бояд якҷоя як қувва бошем, як мушт бошем ки ҳамин набаро дига дар пеши дига миллатҳо, дар пеши дига чиё бояд бигӯянд ки натури тоҷикҳо якҷоян, дӯстан, бародаран, барои якдигараш ҷоншонам метавонанд. мо бояд ҳамхелӣ бошем дар арсаи ҷаҳон, дар Россия, дар фарқ надорад, дар любой ҷо ҳамхелӣ фаҳмонем. на ин ки як кор кард, иш тун бикуни иша меқапа, иш куни иша, иш як чиз гуфт, пагашта 800та ответи дига бо 4та дига блогер пайдо нав мешава. титари теутари бо пагашта хай бародаро ма канал кардам, мнение шуморо мефаҳмам. бародарои азиз, бародарона, додарона, илтимос, ман ягон чи корубори шумода хуш нестам, не ки ҳамин ҳақорат накунед. ҳамчун додараи шумо ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳақорат накунед. баҳса ҳамин коро якбора ба ҷои худмон бием, проблемаи якдигара ҳал кунем, корубори якдигара кунем. як бародар дар пастӣ ғалта, бием ба ҷои дастша бигирем, ба баландиш барем. на ин ки он бародари пастда ғалтид, бояд якбора шатақати бизанемш ки дар ниғор бирава. инам хеле боқӣ паноҳи аллоҳ, худо ҳамаро нигаҳбон боша. коми ғарибай дар паноҳш нигаҳ бидораш худованд. соқ саломат ба назди падару модар баргарда. азоби ғарибиро омадам, то ҳеҷ иҷа ная намефаҳмам азоби ғарибӣ чияй, ки кияй, ки дӯст кияй, душман кияй. боқӣ паноҳи аллоҳ бошед. худо ҳаматонро ҳидоят кунад. дар паноҳш нигаҳтон дорад.